салом, дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хуб ва тансиҳат ҳастед. Имрӯза влогро сар кардем аз ҷобаҷо кардани продуктаҳо, хӯроки шом ва ғайра. Дӯстони азиз, охирон бор 2 рӯз ман рӯзи рекламама скидка карда будам, арзон карда будам. Бисёр кас ба ман навистанд ки апаҷон мо наметавонем амин рӯз гирем, бо 1-2 рӯзам хел арзон кунед аввали моҳи декабр. Мана дӯстони азиз, имрӯз 3 бошад, таърихи рӯз число 5 декабр, 1 рӯз боз рекламаро скидка мекунам барои он нафароне, барои ҳамон хоҳараконе ки навиштанд ки ба ман апаҷон ҳозир гирифта наметунем, аввали моҳи декабр гузоред, боз 1 рӯз гуфта илтимос кардан. Боз майлаш розӣ шудам 1 рӯзи 5 декабрро 1 рӯз рӯзи ана ҳамин арзон кардани рекламаи худ мегузорам. Дӯстони азиз, ҳамаи шуморо боз бо ширкати Атомӣ мехоҳам шинос кунам. Ширкати ҷаҳонишуда бо беҳтарин маҳсулотҳояш дорои масъулияти ҳалол аст ва инчунин ҳамаи шуморо ба кор мехоҳам даъват кунам. Занон, духтароне ки дар хона бекор нишастаанд, метавонед ба ин апа муроҷиат кунед. Регистратсия бепул аст, танҳо дар 1 сол 2 бор харид мекунед. Тамом. Дӯстони азиз, равиши корро ба шумо сода карда мефаҳмонанд. Ҳар он касе ки дар ин ширкат кор кардааст ҳоло сазовори бисёр чизҳо шудааст. Дӯстон, касоне ки мехоҳанд харид кунанд, ба онҳо кушон, хемохим, ҳар гуна витаминҳои Атомиро мехоҳам тавсия диҳам. Дӯстон, дароед ба ин апа нависед. Дӯстони азиз, ҳар гуна витаминҳо, дорувориҳо доранд барои касалиҳои онкологӣ, пӯст, ҳар гуна витаминҳо доранд ки барои харобшавӣ, фарбеҳшавӣ. Инчунин дӯстон, мехоҳам таъкид кунам ки ҳар он касе ки дар ин ширкат кор ва фаъолият кардааст ҳоло сазовори бисёр чизҳо шудааст. Дӯстон, соҳиби маошҳо мешавед. Ранги дигар Фаберлику, дигар Мерикею, дигар ширкатҳо нестанд. Дӯстон, хеле ҳам осон аст равиши кораш. Шумо ҳамин дар муддати кӯтоҳ метавонед корро аз худ кунед ва кор ва фаъолияти худро давом диҳед. Дӯстони азиз, марҳамат, ба ин апа нависед ва корро давом диҳед. Ҳамаи шуморо ба ширкати Атомӣ ба кор даъват мекунам. Дӯстон, баъд дӯстони азиз, оиди як масъала мехостам ки гап занам ба шумо. Амин вай манба ватсапи ман гуфта закрепить мекунам реклама барои реклама. Бисёр ҳаме одамон менависанд барои гапҳои худашон, ягон чи пурсидан ё бекор менависанд. Ман ҳамин вая фақат навистагӣ ҳастам ки дар таги комментариям закрепить кардагӣ ҳастам ки танҳо барои реклама, барои дигар суханҳо чахчах кардан мисол вақту соатам нест. Дӯстони азиз, барои ҳамин ман ҳозир ваяма ватсапама, номерои ватсапам дар дасти дигар кас мешавад. Ҳамон кас аз ҷои ман ҷавоб метиҳанд оиди реклама, масъалаи реклама. худам номероям дигар аст. Дӯстон, барои ҳамин аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем ки танҳо барои реклама муроҷиат кунед, танҳо барои ҳамкорӣ, барои суханҳои худатон, барои ягон гапҳо чахчах. вай номерои ман нест, дигар дар дасти ман нест. умедворам ки ҳамаи шумо хуб мефаҳмед. Дӯстон, имрӯз бошад барои хӯроки шом хостем ки як намуд хӯроки болаззат бо картошка гӯшт ва дигар сабзавотҳо омода кунем. ҳозир дар раванди видео шумо мебинед ки ман чӣ тавр омода мекунам.
my ummah, he will say, Rasulullah on that day, even though we've strayed from him and his way. My brothers, my sisters in Islam, let's struggle, work and pray if we are to bring back the glory of his way. Ya Allah, Ya Rabb al-Alameen, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Rabbi, let the Ummah rise again. Ya Allah, Ya Rabb al-Alameen, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Rabbi, let the Ummah rise again.